Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Ҳама каса хуш омадем ба канали ман. Иҷада турецкая пахлава тайёр кардастам. Барои маҳсулотҳои даруна шумо дар 500 грамм тестаи тайёр дар курай. Теста фило ном дорам. Именно барои ҳамин пахлаваи туркияй. 400 грамм чормағзи ай блендер гузарондагиём. 250 грамм сливочное масло дар курай. Маслои об карда тайёр карда мондагиём. Барои сиропуш боша 500 грамм шакар, 200 мл об, баъд якта ломтики лимон. Инам хел тестаи тайёра айпачкаш шуда. Якта хамири тунук кадагиша мегирем. Болошда сливочное масло мешакем, чормағз мерезем, баъд рулетик топ метем. Нишон додагиём тарзи печонданша нигоҳ кунем. Хамири тайёр кати беҳати баъд осонай ҳами пахлаваи тайёр карданаш. Дар канали дигари ҳами хамиршам худам тайёр кардаги будам. Нишон додагиём тарзи пухтани пахлаваи Туркия. Беҳати баъд ҳама иҷо ҷазир мешава. Бо ва як крахмал кати тунук мекунӣ. Коруш бисёр айда, вақта бисёр мегира. Аи тестаи тайёр кати бовар кунен ҳамиқа осонаки ҳастае ки тестаи пахлава 250 рубл гирифтам. Дарунаш да 14 та хамири тунук кадаги дора. Обши 28 та пахлава мешава. Дар ҳамаи магазинҳо мефурӯшанд. Дар Валбрис ҳам ҳастае. Кадомитонда ки дар кор боша, дар комментария нависен, ссилкаша мемонам. Ини чӯбчакҳои киёзи дарунаш дамонда рулетик топ додум. Иам ай Валбрис гирифтагиём 10 донаш 150 рубл. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, каседа ки наворои ман маҳқул бошад, тамошо мекунен, лайка фаромӯш накунен, комментария нависен. Касе ки бе подписка тамошо мекунад, подписатсия карда тамошо кунен. Аз ҳаматон миннатдор мешам. Баъд ҳаррӯза подписчикое ки дар канали ман меҳмон шудастен, ҳама каса хуш омаден дӯстони азизам. Аз омадантон хушҳолам. Инам хел ҳамаи пахлавая печонда формочкадаги гирифтам. Болошда сливочное маслои об кадагия мерезем. Ҳамо 250 грамм масла ҳам дарунашда мераса, ҳам берунашда. Дар духовка 160 градусда мемонем. 35-40 минута тайёр мешава. Пахлавая дар духовка мемонем то пухтанша сиропа тайёр мекунем озӣ. Пахлавая духовкада мондам. Иҷадаи сиропша тайёр мекунем озӣ. 500 грамм шакара касирулкачада андохтам. 200 мл оба болошда рехта. Якта ломтики лимона меандозем. Ҳами хел ягон 40 минут меҷӯша. Худаш маълум мешава хели майда майда ки ҷӯшидак тайёр мешава. Ҳами пахлава ки тайёр шуд, иам ай рӯи газ мегирем. Тайёр меша. Обу шакара алараш карда газа паст мекунем. Мемонем ҳами хел 40 минут меҷӯша. Инам хел аймобайн 40 минут гузаштак пахлава тайёр шуд. Ҳози корткати аймобайнаш хели ду тақсимӣ мекунем. Ҳами ама ай хотирам буромадай пеш ай дар духовка мондам. Бояд инам хели бурида баъд мемондем. Хайч намекуна. Ҳами хелам безеб нашудай. Инам хели аймобайнаш ду тақсимӣ мекунем. Обши 28 дона пахлава шуд. Баъд сиропи ҷӯша болошда мерезем. Ин иҷа сиропам тайёр шуд. Пахлавая дар духовка мондааст. Сразу сиропа тайёр кардам. Ҳами ҳардуш дар 40 минут тайёр шуданд. Пахлавая ай духовка гирифтам ҷӯшакай. Сиропам ай рӯи газ гирифта. Ҳам хел ҷӯшаҷӯш сразу болои пахлавада рехтам. Ҳами хел мемонам ягон 2 соат меиста. Ҳамаи сиропое худашда мекаша. Баъд тайёр меша. Баъди 2 соат пахлава ҳамаи сиропое ки дар худаш кашида гирифтак. Баъд болошда камтараки чормағзи майда кадаги мепошем. Хонатонда пистаи майда кадаги дошта бошен. Ай ҳавае истифода кунен, бо хушрӯтарак мешава видуш. Ростига Валбрисда нигоҳ кардам. 100 грамм ҳами пистаи майда кадаги 700 рубл. Баъд хай нагирифтам. Хонада нами чормағз буд, ай ҳама истифода кардам.
инам хел пахлаваи туркимон тайёр шудак. Аймобайн 2 соат гузашт. Ҳамаи сиропакҳои дар худаш кашида гирифтак. Маззаш ба маззаи хушрӯяй. Ҳами қайки болошда камтараки пистаи майда кадаги мешуд, бо видуш хушрӯтарак мешуду. Хам хелам сӯзай. Зато худмон тайёр кардаги бо дигараи духтаро. Маззашам хушрӯ, видшам хушрӯ, ҳам кам харҷакай. Шумонам тайёр кунед, маъқул мешавадтуна. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, иҷодаи ширкати Фаберлика барои шумо тавсия додастам. Яке аз беҳтарин ширкат, маҳсулотҳои нағз дора. Касе ки дар ширкати Фаберлик регистратсия кардан хоҳад ё ин ки ягон маҳсулотша харидорӣ карданӣ бошед, инами номерои рӯи экран будагида нависед. Хоҳарҷон ҳамаша мефаҳмонатуна. Кор карданӣ бошед, марҳамат, регистратсия мекунад. Ва духтаро ягон маҳсулоти ҳами фирма дар шумо дар кор боша, бе регистратсияям ай личнаи кабинети худаш заказ мекунад, доставка мекунад, мегиред. Бисёри ай ҳами занҳои тоҷики хидмон дар ширкати Фаберлик кор карда ойликҳои калон гирифтастанд. Духтаро шумонам метонед. Хоҳишмандон номерои рӯи экран будагида муроҷиат кунед. Иҷада барои абетии угро тайёр кардастам. Дар дег ягон 100 мл равғана рехта, 200 грамм гӯшти гова кубикча реза карда андохтон. Камтарак бирён мекунем. инам халбади бирён шудани гӯшт, якта помидор, якта сабзӣ, якта пиёз, якта картошка, якта болгарский перец. Ҳамаша кубикча реза карда инам хел дегда меандозем. Бо камакак бирён мекунем. чӣ хӯроке ки тайёр кунам, зербахша ме камакак бирён мекунам. Тамом. Авқоти сурхака дӯст намедорам. Дар морозилка нахуту лӯбии тар кардагӣ доштам. Як пиёлагӣ ай ҳардуш андохтам дегда. намак андохтам як қошуқ. Намакша хайбо мебинем, каму зиёдша туғрӣ мекунем. ғурраи гашнич, мурч, чӣ намуд приправае ки хоҳем ҳавае истифода мекунем. Оба мерезем, ҳами хел мемонем. Ягон 1 соат меҷӯшад, то нахуту лӯбиякош мулоимак шуданад. шӯрбочаи угро 1 соат ҷӯшидак, лӯбию нахутакош мулоимаки хушрӯ шуд. Анаку хамирша меандозем. Хамири буридагӣ тайёр доштум, ҳавае андохтам дегда. ҳами хел ягон 10 минут меҷӯша, тайёр мешавад. баъди хамира андохтан инам хел хушрӯ карда мекобем, алараш мекунем ки макаронакҳо ба якдигариш начаспа. Камтарак райҳони қоқ карда гирехтам дегда. инам хел угромон тайёр шуд. косаода бардоштум, абед кардем. Касе ки хӯрок хӯрдаста боша, ба ҳаматон иштиҳои таом. ягон 1 моҳ пеш ай хитои бор заказ кардагӣ будам. Инаш ай омадай расидай. Гирифтам, ҳозир нишон метимтуна. Ине хали брюкчакҳои джинс гирифтам 4та, размери мақсудҷонай. 4 сола 5 солада мешава. 4та айн гирифтам, 2таша хай фурӯхтам сразу. Ба ини хали брижача гирифтам 8 дуна. Инам размери мақсудҷонай 4 сола 5 солада мешава. И 8та гирифтам, иам якташа фурӯхтам сразу. Гуфтам иқабор заказ кунам, агар качествои хушрӯ боша, хай мефурӯшам охида ягон кас. Группа ҳастай, бо канал дорам. Ам хали ягон интернет-магазин мекушам, гуфтам. Хай меша, такси бегӯем, мешава. Хали качествои хушрӯи бад не. Ба ини хали эзор гирифтам, штанишки. 2та барои боно, 2та барои худам гирифтам. Эзорои сабукаки хушрӯ будай, мада маъқул шуд. Ба ину хали магнитик гирифтам барои холодильник. 2 пачка, хаваям барои худам гирифтам. Фақат амо чия брюкчакҳои детские барои фурӯшӣ гирифтам. Хам хали размери мақсудҷон, кӯдакдурако мегиранша. Духтаракҳои хушрӯ, кадомитон ай хитои тарзи бор заказ карданша ёд гирифтан хоҳед?
номерои ини апаҷуна мондагиё марҳамат нависен шуна беи сум да шумо ёд метиҳан наки ай каргои ҳамё бад бор заказ мекунед. Доставка Тоҷикистона мекунан, Россияям. Ба дили пур метунен заказ кунен, бороту нагирен. Ин ама заказ кадаи будум, борма гирифтам. Уже ду маротиба шуд. Ана иҷада буша ай ширкати Арифлейм да худум духи заказ кадум гирифтам. Сета духи гирифтам, якта шампунь, яктаи дига скраб для тела падарка омадай. Ози мекушом нишон метим туна. Духтаро кадумитон агар да ҳами Арифлейм регистратсия кардан хоҳен, да телеграм нависен, ссилкаи самостоятельная регистрация мемонам. Духиҳоя ба нархи арзон мегирен. 30% скидка кати. Регистрация мекунен, ай личнаи кабинети хитон ба ҳазур заказ када буракотуна гирифтан мегирен. Осунакай ҳам ба нархи арзон. Да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ма. Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо бошад то навори оянда.